ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Мадина Тиҷи. Дӯстони азиз, ба канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед, то аз дигар видеоҳои ҷолиби мо бохабар бошед. духтари сархор. ман ин ибораро аз замоне ки худамро мешинохтагӣ шудам, тез аз забони атрофиён мешунидам. тағову янгаам ҳар рӯз агар 10 бор маро духтари сархор нагӯянд, хобашон намебурдад. аввалҳо ҳайрон мешудам, ки чаро ҳама падару модар доранду ман не. вақте ки дар куҷо будани волидайнамро аз бибиям пурсон мешудам, бибиям мегуфт, ки падару модари ту дар амрико кору зиндагӣ мекунанд. мани кӯча бо чашмони 4 рӯз то бегоҳ роҳи онҳоро мепоидам, вале рӯзҳову ҳафтаҳову солҳо гузашт. падару модарам ягон бор на занг мезаданд ва на меомаданд. дар қаъри дилам нисбат ба волидайнам нафрат доштам, ки маро партофта дар ким куҷоҳо айшу нӯш доранд. ҳамин тавр бо мурури замон 18 сола шудам. мактабро хатм кардаму хостгорон дари хонаи бибиямро мекуфтагӣ шуданд ва маро ба як ҷавони зебо, ки аз оилаи зиёӣ буд, фотиҳа карданд. базми арӯсиям наздик мешуд ва ман ҳар рӯз бибиямро ҷонбезор мекардам, ки агар падару модарам дар рӯзи тӯям иштирок накунанд, дигар барояшон нигоҳ намекунам. ниҳоят косаи сабри бибиям лабрез гашт ва рӯзи тӯям маро ба оғӯш гирифта зор гирьякунон гуфт: падару модарат дар тӯи ту иштирок карда наметавонанд, чунки ҳанӯз дар серӯзагият модарат аз дунё чашм пӯшида буд. падаратон он замон дар Русия кор ва фаъолият мекард. азбаски модаратро сахт дӯст медошт, вақте хабари марги занашро ба ӯ мерасонанд, сараш чарх зада аз ошиёнаи ҳафтум меафтад. табибон ҷони ӯро наҷот дода наметавонанд. падарат низ аз дунболи модарат ин дуньёро абадан тарк мекунад. ҳамин тавр ту дар серӯзагият ятими кӯл шуда монди, духтаракам, ва мани кампир туро ба азобҳои зиёд парварда ба воя расондам. қабри падару модарат дар мазори болои деҳаамон аст. инро аз он хотир аз аввал нагуфтам, ки дили кӯчакат шикаста худро ба ягон фалокат гирифтор насозӣ, шоҳидаҷон. бибиям ин суханҳоро гуфту бо амал гирья мекард, аммо маро гӯё барқ зада бошад карахту беҳис будам. пас аз каме ба худ омаданам, бибиям маро ба сари гури падару модарам бурд. рӯйканону мӯйканон, очаҷон, дадаҷон гӯён хоки мазорашонро ба дида мемолидам ва сарамро бо сангҳо мезадам, аммо тақдири шумро тадбир карда намешуд. маро бо азобҳои алим ба хона оварданд. тӯи арӯсии хушбахттарин рӯз дар ҳаёти инсон аст, вале мани ятим дар рӯзи тӯям хабари ҷонсӯзи марги падару модарамро фаҳмида, худро бадбахттарин одами рӯи замин эҳсос кардам. ҳамин тавр тағову бибиям ба чашмони пуроб ба ман дуо доданд ва зор гириста ба мошини бо гулу лентаҳои рангоранг оро дода шуда, ки домод барои хонаашон бурдани мани арӯсакро оварда буд, нишастам. ҳаққу ҳамсояҳо баробари ман ашк мерехтанд. худоро шукр мегӯям, ки дар тақдирам шавҳари меҳрубон ва оилаи соҳиб эҳтиром навишта шуда будааст. аз зиндагиам шиква надорам, вале бидуни падару модар зиндагӣ бароям ранги маънӣ надорад. ҳамеша ин 4 мисраро шеър, ки гӯё маҳз дар васми ман эҷод гаштааст, зери лаб такрор карда ба ёди падару модарам мегирям. гули серӯза будам, модарам мурд. гули серӯза будам, модарам мурд. маро бар доя доданд, доя ҳам мурд. маро бо шири буз омӯхта карданд, зибахти бад бузу бузғола ҳам мурд. дӯстони азиз, ба қадри волидонатон бирасед, зеро падару модар ганҷи ноёб аст. бо эҳтиром,
یک خواهر شما شاهد بانو.